ассалому алайкум тунедин хонум бошед. Баъди падари ман дар ҳамин маркази бигем чи Уржунзобод хона мекунад. Дар ҳам ҷое ки баъд мо ба дунё омадем ки боқӣ монда фарзанди падарам. Хона мекунад, месозаду баъд рафта модарам бо ҳамроҳи бародарам гирифта меёрад, мекучонад, меёрад бигем инҷа. Меёрад, баъд ҳаминҷа боқӣ монда бигем бародари калониам дар Райбе таваллуд шудагӣ аст, ба дунё омадааст. Боқӣ монда мо дар ҳамин ҷое ки маркази бигем шаҳри Ваҳдат мо ба дунё омадагем. Хоб колхози Ленин, ноҳияи Уржунзободский район, колхози Ленин, участки Андрей, ҷумри 2 мегуфтанд вақташ. Ози номҳои дигараш дагӣ, ози шаҳри Ваҳдат бу кӯчаи чӣ, хеле милкамият агар донед, пушти милкамият дар мо калон шудагем. Мактаби рақами 9 дар мо таҳсил кардагем. Мактаби рақами 9 ба номи Абурайҳони Берунӣ, озиро мактаб ҳаст. Хоб баъд падари ман бо 1 сол чанд мегзарад, бо дар ҳамун чӣ қадар мегзарад, бо дар ҳамун дараи бед вай мекунад, бо хона месозад, мехоҳад гашта буравад дараи бед, ватан обод кунад мегӯяд, равам мегӯяд ки модарам раҳматӣ бо бародарашон мегӯяд ки ҳамин хел хона кардааст, мегӯяд ки кӯчида равем мегӯяд. Бародарашон мегӯяд ки не ризо нашавед мегӯяд. Шумо дар оҷо меравед мегӯяд ҳамсоя нест, мегӯяд ҳеҷ кас нест, мегӯяд як худо мегӯяд бо ки кӯдакои шумо бозӣ мекунад, кӯдакои шумо оҷа мактаб нест, кӯдакои шумо мактаб бояд хонанд. Баъд модари ман бародараш насиҳат метиҳад, мегӯяд ки ризо нашав, мегӯяд худат бо шавҳаратро мисол ки медонӣ ки чӣ гуна фаҳмонӣ. Баъд модарам бо падарам насиҳат мекунад, модарам ба падарам мегӯяд ки охир дар дараи бед будем, мегӯяд 2 ё 3 оила буданд мегӯяд. Баъд ҳамин ҳеҷ кас мегӯяд набуд ки бо писарамон бозӣ кунад. Баъд падари ман чӣ доштанд, милтиқ доштанд, милтиқи бо чӣ документаш вақте мо СССРда шикор мерафтанд падари ман бо худашон шикорчӣ буданд падари ман. Раҳмати падари ман бисёр маҳоратҳои зиёд доштанд. Мисли ки мо чанд маҳорат дорем, падари ман маҳорати мегӯяд ба 40 ҳунар кам аст, падари ман бо шикорчӣ ҳам на. Ба як рӯз якта чиз гурги навзода меорад ки бо бародарам бозӣ кунанд. Ӯ гург бо бародарам бозӣ мекунад, як рӯз бародари ман хоб мекунад, дар болои бародарам аз боло бо бародарам бозӣ мекунад. Баъд модар раҳмати ба падарам мегӯяд ки гург бигир бар ки калон бачама нагирад, битарсона ягон чӣ шава мисол. Баъд амра модарам ба падарам мегӯяд ки охир ҳамҷа будем гург бо писармон бозӣ мекард. Инҷа хуб инсонҳоанд, ҳамсояҳоанд, инҷа моли фарзанддор мешавем, фарзандаҳоямон бояд ки мактаб хонанд, пешрафта шавад. Мисол ин шумо худтон хондагин бухгалтерӣ, шумо намехоҳед ки фарзандҳои шумо мисол бомаълум бошанд. Модарам бо шурӯъ карда падарам мефаҳмонад. Оҷа ки мисол раванд ҳамун даҳмардаву чӣ мегӯянд гувобон, гӯсбанбон мешаванд, чанд сабабҳо қатъӣ модарам шурӯъ карда падарам мефаҳмад. Падарам мегӯянд ки хоб майлаш намерем набошад. Баъд намеранд дар инҷа мемонанд. Он вақта бо 2-3 фарзанд будагиста шудагӣ буда апамон бо академиягӣ таваллуд шудагӣ буда ки вақте мехостем ки дар Райбет гашта раванд. Бинед падарам фикри ҳамсарашро қабул мекунад, фикри модарам қабул намекунад. Мегӯяд ки ту занаки ту чӣ гапи гапи мард аст, бояд равем. Дидем мард зан бояд ки бо ҳамдигар чикор кунанд, ҳамфикр бояд бошанд. Ҳамфикр бошанд, зиндагӣ хуб мешавад. Падару модари ман 60 сол бо ҳам зиндагӣ карданд, яъни 60 сол ба ҳамон сонаи. Хоб баъд мемонем дар ҳамон ҷо. Дар ҳамон ҷо мемонем, мисол ки бародарам мактаб мехонанд, соҳиб маълумот мешаванд, апаам мехонад, мо мактаб мерем. Ҳамин гуна бигем дар ҳамон ҷо мо ба воя мерасем. Дар ҳамон маркази бигем ози шаҳри Ваҳдат мегӯянд, дар ҳамон ҷо мо ба воя мерасем. Дар кӯчаи мо ҳамаи миллат буд. Дар ин кӯчае ки ман калон шудагиам, аксарияташон одамои боло буданд. Ғармҳои Тоҷикобод, Комсомолобод, Камаров, ҳамсоямон ҳамаашон одамои боло буданд. 2-3 оила мо аз тарафи чӣ будем, одамои чӣ мегӯянд, куллоқ балҷувонӣ, 3 оила будем мо. Якташ акаву хоҳар буданд, ҳамун 2 оила. Ба падари мана навера амаш мешиданд, ҳам хеле буданд, хештабор буданд, ҳам ҳарди ҳамуно. Лекин падари ман якта писар буданд дар оилашон. Биби ман фарзанди бисёр таваллуд кардагиам, якта фарзанд мондагия. Якта амам таги 14 дар арӯсиш дар дунё гузаштагия. Одамои пеш бисёр таваллуд мекарданд, кӯдакашон дунё мегузаштанд. Падари ман якта писар мондаги буданд. Аз модарихушон баъд модари биби ман ки аз дунё ки мегзаранд, баъд падарам бобоам бо ҳамсар метиҳанд. Баъд ҳамун ҳамсари дими бобоам бо якта ама дорад, мо зиёд ҳастам амам худованд сартулла кунад, ва амам дар Карим Исмоил зиндагӣ мекунанд. Яъне ки дар ҳамун кӯчае ки мо зиндагӣ мекардем, 3 та бигем ғайри одамои боло буданд, боқӣ монда ҳамаашон одамои боло буданд. Камаровӣ, Тоҷикободӣ, Комсомолободӣ, Ҳоитӣ, Ғармӣ, ҳамин одамо ҳамин миллатҳо буданд. Ва мо
дар даруни ҳамон калонҷудагием. Ба мо ози гапҳои ғарбиро медонам, ҳақ ҷун тамаскна, алай ҷу, гами ҷу. Яхе одам мегӯяд ки сарат калот шарик надорӣ, шарикот кор намекунад, мегӯянд ҳо ғарбиё. Ман ҳамон дар даруни ҳамоно калонҷудагиам, бисёр гапҳои ҳамонро ман медонам. Ман ба бисёр ҷуда мегӯям, ки ман дар даруни ғарбиё калонҷудагиам. Бо помириҳо ман дар Душанбе таҳсил кардагиам, донишҷӯием. Ҳане одамои аз тарафи Кӯлоба шогирдон буданд, студентҳое дарс додагиам, студентҳои аз ҳар чӣ мегӯянд ноҳияҳои Кӯлоб, аз шаҳри Кӯлоб, аз Восе, аз Балҷувон, аз Кангирд, аз чӣ мегӯянд Ҳамадонӣ, аз Фархор, аз Данғара, Себистон, аз ҳамин ҷо донишҷӯи ман дар Душанбе, ман дар вақте ки дарс медодам, ку муаллима дар донишгоҳ, дар мактаби олӣ, дар мактаби миёна дарс медодам, шогирдонам аксариятшон аз ҳамон вилояти Хатлон буданд. Дар донишҷӯӣ бо фомилиё таҳсил кардам. Дар кӯдакиям, тифлиям дар байни одамои боло калонҷудагиам, дар байни ғарбиёю чӣ мегӯям комсомолӣ, тоҷикободӣ, ҳоитиёи камаровӣ мисли як оила будем мо вақти СССР, мисли як оила калонҷудагем мо. Ҳамин миннат дорам аз шумо.